муроҷиат барои гирифтани кӯмакҳои унвонии иҷтимоӣ дар шакли хаттӣ аз тарафи шахс ва ё аз номи оилаи ӯ ба шуъбаю бахшҳои ҳифзи иҷтимоӣ бояд дастрас гардад. кӯмакпулӣ танҳо ба нафарони камбизоат эътирофшуда пардохт мегардад. шаҳрванде ки худро камбизоат шуморида бо сабабҳои объективӣ дар шароити душвори зиндагӣ қарор дорад ва имконияти аз ин ҳолат мустақилона баромаданро надорад, барои гирифтани кӯмаки унвонии иҷтимоӣ ба мақомоти маҳаллии ҳифзи иҷтимоӣ муроҷиат карда метавонад. барои дарёфти кӯмакҳои унвонии иҷтимоӣ ин ҳуҷҷатҳо бояд пешниҳод карда шаванд: ариза, шиносномаи аризадиҳанда, маълумотнома дар бораи ҳайати оила ва ҷойи истиқомат, маълумотнома дар бораи даромад ва молу амволи ҳамаи аъзои оила. ариза, маълумотнома дар бораи ҳайати оилаи камбизоат ва маълумотнома дар бораи даромад ва молу мулки ҳамаи аъзои оила бо имзои раис ва ё котиби ҷамоат ва ё сардори идораи манзилию коммуналӣ тасдиқ бояд карда шавад. ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, идораҳои манзилию коммуналӣ ва кумитаҳои маҳал аризаҳои шаҳрвандонро бо замимаҳояш қабул намуда дар муҳлати на дертар аз 10 рӯз ба мақомоти маҳаллии ҳифзи иҷтимоӣ бояд супоранд. мақоми маҳаллии ҳифзи иҷтимоӣ ҳуҷҷатҳои аризадиҳандаҳоро барои муайян намудани нишондиҳандаи умумии сатҳи некуаҳволии оила дар муҳлати на дертар аз 10 рӯз ба маъхази ягонаи маълумот бояд ворид намояд. баъд аз коргарди маълумот дар сервери маркази низоми иттилоотии барномаи компютерӣ тибқи талаботи методикаи муайян намудани оилаҳо ва шаҳрвандони камбизоат маълум мегардад ки ба шахс кӯмаки унвонии иҷтимоӣ таъин карда мешавад ё не. қарор дар бораи таъин ё рад намудани кӯмаки унвонии иҷтимоӣ дар натиҷаи коркарди маълумот дар маъхази ягонаи низоми иттилоотии барнома қабул гардида ба аризадиҳанда хабарномаи хаттӣ ва ё электронӣ ирсол мешавад. нақши роҳбарони идораҳои манзилию коммуналӣ, раисони ҷамоат, кумитаҳои маҳал дар раванди иттилоотонии аҳолӣ хеле муҳим аст. инчунин масъулин ҳангоми қабули ариза бояд таваҷҷӯҳ намоянд ки ариза дуруст пур карда шавад ва дар ҳолати зарурӣ ба саволҳои аризадиҳандагон бояд ҷавоби дуруст пешниҳод намоянд. умедворам ин маълумот бароятон муфид буд. то шарҳи навбатии мо хайр.